ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. дӯстони азиз, як хушхабара хостам ба шумо бирасонам. бародарои азиз, фахри мо фахр мекунем ки чунин тоҷик дорем. бинем ки дар тиҷорат машғуланд, дар худи Арабистони Саудӣ, яъне дар хонаи Худо дар тиҷорат машғуланд. ошхона доранд, тоҷикои хунбон бо аблияти хатломанд, тиҷорат доранд. ба мо занг зада гуфтанд ки бародари азиз, дӯстмурод, мо дар ҳамҷо ошхона дорем, мақсад касбу кормон дар ҳамин ҷай. махсус барои тоҷикҳо мо меҳмонхона гирифтаем. ина меҳмонхонаи мо, агар касоне рафта бошанд медонанд, тавратхонаи се мегӯянд ку соата тажда тавратхонаи се ҳамон мегзари 50-60 метр ай хонаи Худо, яке ҳамо ҳараме мегем, ҳамо ҳарам 50-60 метр у тараф хобгоҳ доранд, мақсад яъни меҳмонхона доранд. ина меҳмонхонашон дар хизматае. бо айдасон чикор меояд, мақсад виза гирифта метавонанд, як сола ёки як моҳа виза мегиранд барои нафароне ки мехоҳанд ки барован як моҳ бестанд. бо нафароне ҳастанд ки мехоҳанд як сол барован бестанд, виза гирифта метавонанд. ва агар мешавад ки 4 нафар мерен, ҳам синфо ёки ҳам курсо ёки ҳам хизмато ёки оилавӣ мерен, занг мезанед, мошинои маъида фақат шумода хизматрасонӣ мекунанд. ина рақамашон дар ҳамин ҷа ҳаст, занг бизанед, бо маълумоти пурраро шумода мерасонанд. чӣ хеле ки вай занг зад, ман худам 2 бор рафта омадам. беҳад хуби хубай, беҳад хуби хубай ки вақте ки занг мезанӣ, тоҷики худат мебардорад, мефаҳмонад, мепари мери аҷида қабулут мекунад, мебарад. ин беҳад хубай ки беазобу бемақсад бевай ҳама тарафа ёрдамтон мекунанд. албатта ки муъмин бародари муъмин дастгиритон мекунанд. ина рақамошон занг бизанед. ҳамин хубтариш дар ҳамине ки меҳмонхона мебироӣ, хонаи Худо медироӣ, намозота мехонӣ 5 вақт. куҷое ки тамошо рафтанӣ шидӣ, мега ки мо тамошо рафтанием 4 нафар, мақсад маслиҳат мекунем, куҷое мефоротона мебарад, бо зор кӯҳи нур, куҷое ки маъқулатона Мадина мегин, куҷое мегин, шуморо тамошо мебарад. мега меҳмонхонаи ман мақсад то 20 одама ҷо дорад. меҳмонхонаи ман то 20 одама ҷо дорад. ана бо плюси мақсад мегам мо дар хизмати ҳамин тоҷикоем. ина марҳамат кунем бародарои азиз, ина рақамошон занг бизанед. беҳад хуби хуб мада писанд омад. ай ҳамада хубтараш ҳамия ки тоҷики худмонай, албатта ки дар хонаи Худоанд дастгирӣ мекунанд. худованд ёру мададгори ҳамаи мо шумо. худованд ҳамамона ба хонаи зебош такрор ба такрор даъват кунад. худо нигоҳбони ҳама.